салому алейкум ҳама шиносу ҳама бародару ҳапо хоҳару коме ҳастай медунама шиноса айдина то имрӯз мара ҳичи да қарм накард иза таво что мара шонку понятно бы цензура ине ки мб чихе цензура шид ман ҳайрон шидам ин чизо майли бахайр текстои мара доди худо мегира подсказка мекунам пешаки да ландмастери ма да ответ тайёр мекунам ишам бахайр гӯе ки ман батл паридам ишам бахайр и қага пича бахайр имрӯз доди худо мегардам менависа ки мо хостем нави парондемш значит чизе ки ту да буфораам кора мекунӣ ба тақдири реперо бозӣ мекунӣ ба номшон ба статусшон чӣ хеле форат бозӣ мекунӣ чӣ хеле ки ёки 0 грамма нақшаи заданаш хеле исботош қатӣ нақшаи ту ташкил кардӣ ту прокуратура да бурдӣ бо ҳал кардӣ ҳама ҷиҳата нақша тақшру бурдӣ ба қарайда сирмия чӣ коре мефора мекунӣ ба наки хеле Piramida sar affese raftim IQ'yi tarifara geri dafkine Bu bol meşe ire pasanım kıla İntizor neşe neme biri pıla Deyplanım ayak çanger kulesay İre hiçine guy kham meşe melesay Nashod tane tuş gab nazar Robert Nazadama prata in plus power Teda game over Modi be finans Jak çor finalet baroj të meşe final Jagona odame ke visodora Zazoroj të brak Renge glazok Me paran odamo i restreska Уже deta žert paralend neskat Hafdahta gigant hafda nataran I baroj mora nake shodaj nataran Hama hawaj I bala khezavlot hawa Hama hawaj Majdoni batl nadora zebi I bala Hama hawaj I bala khezavlot hawa Hama hawaj Majdoni batl nadora zebi I bala Bala bolti bala Da I bala bля